Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Тянҷини Ҷумҳурии Мардуми Чин бо раиси Ҷумҳурии Исломии Эрон Масъуди Пизишкиён мулоқот намуданд. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар оғози суҳбат аз тамоюли афзояндаи тамосу мулоқот дар самтҳои олӣ ва баланд изҳори қаноат намуданд. ҷонибҳо ба густариши равобити иқтисодиву тиҷоратӣ, ҳамкорӣ дар соҳаҳои энергетика, ҳамлу нақли байналмилалӣ, илму фановариҳо, кишоварзӣ, тандурустӣ ва дигар бахшҳои барои ҳарду ҷониб манфиатовар таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир намуданд. аз лағви раводид миёни Тоҷикистону Эрон ки дар пешбурди ҳамкорӣ дар соҳаҳои гардишгарӣ, тиҷорат, нақлиёт, фарҳанг ва тиб нақши назаррасе гузоштааст, истиқбол карда шуд. атрофи вазъи кунунии мураккабу ноустувор ва пешгӯинашаванда дар ховари миёна табодули афкор сурат гирифт. ба таҳкими ҳамкорӣ дар доираи ниҳодҳои байналмилалӣ ва минтақавӣ низ таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир гардид. дар ин робита ба кишвари дӯст барои ҷонибдорӣ аз ташаббуси Тоҷикистон барои таъсиси маркази зидди мухаддиротии Созмони ҳамкории Шанхай дар душанбе изҳори сипос карда шуд.